салом алейкум, мардуми шарифи Тоҷикистон, номи ман Аюб. Умедворам хуб ҳастед. Бисёри баъд гап намезанем. Чӣ хабарҳои хушӣ дорем? Насиб боша саҳар эфир даҳем, ба факту далел хоҳем гап зад. Аризаи моро прокуратураи Подмосква рӯй карда ҳастанд. Шумо медонед ки ман як ду направлениеда ариза карда будам ки бояд эфири Муҳаммад Иқболи Гадо дар территорияи Российской Федератсия маҳкам карда шавад. Как сайтҳои ИГИЛ запрещено дар Российской Федерации и дар Ҷумҳурии Тоҷикистон. Саҳар насиб боша ман як қуввазака нигоҳ дорам. Ва дуюм, Муҳаммад Иқболи Гадо мехоҳад ки ай Франсия Израил бигирезад. Через як кас қати ман алоқа баромад ки мо мехоҳем қати шумо дипломатически гап занем. 14 бор занг зад. 15 бор ман записш кардам. Номери Оянда ТВ занг мезанам, мегӯяд ту ҳасти Исоқов Аюб? Мегӯям бале ман ҳастам. Яке қасамам метаҳанд. Қасам мехӯрам, мегӯям ман ҳастам. Ин номери телефона фақат ман ҷавоб медиҳам, яке боварам накардам. Запис карда ҳастем як ду минута. Насиб боша саҳар дар эфир ҳама каса гӯш мекунем. Чӣ одамое ки Муҳаммад Иқболи Гадоро дастгирӣ мекарданд, ҳозир айбарш гирифтагӣ ҳастанд. Муҳаммад Иқболи Гадоро ҳеҷ кас дига телефонашо намевардорад. Имрӯз дар Радиои Озодӣ бисёриҳо занг задесем, ман Радиои Озодиро тамошо намекунам. Як ду ҳафта дига мондагӣ ҳастанд. Дар як ҳафтаи охир 50 чанд бор Муҳаммад Иқболи Гадо посольствои Израил рафтагӣ қабулш кардагӣ нестанд. Мефаҳмед?